дуруд бинандагони азиз, барномаи солим бимонед аст. боз ҳам пешниҳоди шумо ва имрӯз дар барнома атрофи бемориҳои ҳассосият яъне аллергикӣ суҳбат мекунем ки моро ҳамроҳӣ мекунад мутахассиси соҳа Турахон Раҳмонов ва духтури оилавӣ Қутбиддин Ҳалимов. хуш омадед. аллергия ин аксуламали музмини системаи масъунияти организми одам ба маводу маҳсулотҳое аст ки маъмулан безарар ҳастанд. нишонаҳои аллергия метавонад дар ҷойҳои гуногуни организм пайдо шавад, шояд аз якчанд дақиқа то якчанд соат давом кунад. аллергия метавонад аз моддаҳои ғизоӣ, аз гулу баргу буттаҳо, аз чангу хок ва аз ҳайвонот пайдо шавад. ҳангоми пайдошавии аллергия ба ҳаяҷон дода нашуда дуруст бояд рафтор намуд ва саривақт ба мутахассиси соҳа муроҷиат кард. ҳеҷ гоҳ аз назди худ ва бо маслиҳати шахсе ба худдармонӣ напардозед, зеро имкон дорад чунин амали шумо оқибати нохушро ба миён орад. дар идомаи барнома маълумоти бештарро мутахассисон пешниҳод мекунанд. нахуст мехостам аз Турахон Раҳмонов мутахассис соҳа пурсон бошам ки худи аллергия чист ва сабаби пайдоиши ин беморӣ дар чӣ буда метавонад? бемории музмин буда, яъне ҳассасбаландии организм ба як ҷисм ё моддаи безарар, яъне аллерген ё антиген мебошад. барои чӣ ҷисми безарар мегӯем ки ба ин ҷисмҳо, яъне ба ин аллергенҳо дохил мешавад тухми мурғ, шири гов, асал, гарду чанги расаниҳо, гарди гул дохил мешаванд. худи сабаби пайдоиши ҳамин аллергия дар чӣ буда метавонад? сабаби пайдоиши аллергия аз нуқтаи назари мутахассисон, яъне майли ирсӣ бо тариқи дигар, яъне наслести предрасположенность. аксарият бемороне ки ба мо муроҷиат мекунанд, аксарияташон ҳангоми пурсиш дар авлод, яъне 70% дар авлод яъне бемориҳои аллергикӣ ҳассасбаландӣ доранд. масалан, агар бемор ба мо муроҷиат кард, ҳангоми пурсиш дар авлод, яъне падараш 25%, модараш бошад 35% эҳтимолияти гузаронидан, агар ҳардуш бошад 75% эҳтимолияти гузаронидан ба худи кӯдакаш дорад. дар ҳақиқат чизе ки доктор гуфтанд, ин беморӣ агар ирсиям ки бошад, метавонад хосияти дар баъзе ҳолатҳо хосиятҳои индивидӣ дошта, дар ҳар фард метавонад ки ба таври худ чикор кунад, тамоил дошта бошад, метавонад ки ривоҷ ёбад. ҳангоми таъсири мутақобилаи комплементи антиген антитела ба организм ба чӣ ба рецепторҳое ки онҳо таъсир мекунанд, ба чӣ ҳолатҳои гуногуни организм ҳолатҳои гуногун оварда мерасонад. дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки як намуди реактивии сахт ба организм диҳад ки дар баъзе ҳолатҳо метавонад оварда расонад ба реаксияҳои типи якум мегӯянд ва дар ҳолати вазнишавӣ метавонад ки ба ҳолати анафилактикӣ оварда расонад. ин вобаста аст, чӣ дар боло қайд кардем, ҳам аз ҳолати хосияти реактивии иммунитети организм ва аз ҳолати умумии чӣ ки антиген антитела ба организм таъсир мерасонад. саломат бошед. ва Турахон Раҳмонов мехостам пурсон бошам ки вобаста ба хусусиятҳои хос яъне ҳамин беморӣ метавонад ки ба намудҳо ҷудо шавад? баъзе беморон ҳастанд аллергияи пӯстӣ доранд, баъзеш аллергияҳои рӯи нафас. масалан, бисёр аллергияҳое ки яъне ки пайдошавӣ дар пӯст мешавад, ино сабабашон маводҳои хӯрокае ки дороворӣ мебошад ки ҳангоми воридшавии аллерген ба организмҳо дар тамоми пӯсти бадани худи бемор бусоротҳои сурхи қаҳирӣ ва хориш пайдо мешавад. агар аллергияҳои рӯи нафас бошад, масалан аз гарди гул ё чанги хона, дарҳол дар беморон ки гирифтори бемориҳои аллергикӣ мебошанд, масалан астма ё ин ки полинози мавсимӣ мегӯянд, сулфазанӣ пайдарпай пайдо мешавад, нафастангӣ мешавад, атсазанӣ, хориши чашм, хориши бинӣ, обравӣ аз бинӣ, ин аломатҳо пайдо мешавад. анамин ҳангоме ки нишонаҳо ба миён меоянд, шахс чӣ гуна бояд рафтор кунад? ҳангоми масалан агар ҳисоби маводҳои ғизогӣ, яъне ки баъди истеъмол кардан дар бемориён, яъне варамҳо дар таги чашмон ё ин ки дар лаб пайдо мешавад ё бусуротҳо, хориш, ҳатман бояд ба мутахассис муроҷиат кунад, тавсияи мутахассисро иҷро кунад. саломат бошед. ва анамун масалан ҳангоме ки шахс дилхоҳ нафар ба беморӣ гирифтор мешавад, албатта ки аввалан муроҷиат мекунад ба табиби оилавӣ, чун якумин дараҷа дастрасӣ ба ӯ дорад. ва ана ҳамин ҳангом чӣ гуна бояд рафтор кард бо нафаре ки гирифтори бемории аллергикӣ аст? он бемориҳое ки пайдо мешаванд ё ки гирифтор мешаванд, хуб мебуд аввал ба табиби оилавӣ муроҷиат менамуданд, ба худмуолиҷа даст намезаданд, барои ки тамоми касалие ки вақте ки мо мебинем дар амали тиббии худмон вақте ки рӯбарӯ мешавем, бисёри онҳо ба худтабобаткӣ машғул мешаванд, ба духтур муроҷиат наменамоянд. қариб як ҳафта ё 10 рӯз ё як моҳ баъзешон
چی میگن در بابت این کسال رنج میکشند عقوبت میکشند بعد به دکتران طب اولیوی مراجعت میکنند در حالی با طبیب اولیوی مراجعت نمودن ما با آنها مصلحت‌های اولین درجه میدیم بعضی موادهای توبتی که دوره‌ای که از یکم درجه ما اونها رو تعیینات می‌نماییم در صورتی اگر پیشگیری نکردن در مدت 2 روز یا 3 روز در حالت دیدن بسامدهای چگونگی چه تاثیرات رسوندن به ارگانیسم هر یک چی مادر چی کودک چی فردای کلان ما چیکار میکنیم با دکترایی که الرژیولوژ از متخصص مراجعت میکنیم با دکترای پوست و روان مینماییم و اونها چورابینی نموده توبت نموده و توصیه و تعیینات خود رو پیشنهاد مینماییم. پیداشوی یا در ارگانیسم وجود داشتن حساسیت یعنی که پیداشوی حساسیت در ارگانیسم با کودک و شخصی کلانسال آیا میتواند تاثیر منفی داشته باشد؟ چقدر ما در بلوغ قید کرده بودیم یعنی حساسیت یعنی بیمارانی که حساسیت بلندی یا الرژی میباشند اینو مایل ارثی دارن نه به همه کودکان یا کلانسالان تاثیر منفی خود را میرسانند مثلا تخمیایی که شیرگاه و همه استعمال میکنند نه که در همه این علامت ها پیدا نمیشود فقط در همه آدمایی که مایل ارثی دارن یعنی که در زرداب خونشون ایمونوگلوبولین یه زیاد نمیشه به همون تاثیر منفی خود رو میرساند. والدین پدران مادران میدونند که بیماری ارثی هم که باشد وقتی که به ما مراجعت مینمایند اونها در سری اول تاکید مینمایند که در حقیقت پدرش یا مادرش گرفتار بیماری الرژیک حساسیت هست و اونها وقتی که یگم ریاکسیا یگم بسامده که میاد اول همین آورده با ما میگن که در حقیقت در خویشاوندانش در پدرش والدینش و دیگران همین بیماری شکر است به نظر رسید احتمالیت داشته باشد که ممکن که همین بیماری و همین بیماری الرژیکی که ارثی می باشد خاص باشد. ما وقتی که تاریخ این بیماری رو از نظر میگذاریم وقتی با والدین اونها در صحبت میشیم در حقیقت وقتی که میبینیم که حساسیت از این یا اون یا که قریب تمام نمود محصولات غذایی خیمیایی و دیگر نمودش است در حقیقت بعد تشخیص گذاری میکنیم تحلیل گذاری میکنیم و جاهای لازم روانه مینماییم و در اساس تشخیصات و تحلیلایی که با ما روانه کرده میشود ما میبینیم که کدام نمود محصولات غذایی کدام نمود موادهای دارویی و کدام نمود محصولات خیمیایی که عین زمان در بازار فروش هست از کدام نمود میبریم ما تحلیل میکنیم تشخیص میکنیم وقتی که با ما پیشنهاد میکنن خودداری نمودن از قبول آن غذاها رو به اون کودکان و طفلان چیکار میکنیم من مینمایم و اظهار مینمایم که اگر استعمال هم کرده باشند یک حالت باشد که با بسامده ارگانیسم اونها کمتر تاثیر رساند و دیگر به بیماریایی که آورده میرسند به بیماریهای وزمینی چیزی که ما در بلوغ گفتیم آنافیلاکتیک آورده رساند برای ما میتونیم پیشگیری کنیم روی پروفیلاکتیک زران چیزی که در علم طب میگن از همه توابط بهترین چیز است پیشگیری است پروفیلاکتیک بیماری است برای ما مصلحت‌های پروفیلاکتیکی مصلحت‌هایی که برای ارگانیسم کودک یا طفل نوزاد یا طفلی که مثلا با چی می‌دونیم امتیاز و آهسته آهسته انکشاف می‌یابد با اونها مصلحت می‌نمایم که از همین خیلی چیزا چیکار کنن خودداری نمایند. من مثلا علامت‌های بیماری رو گفتیم نشانه‌های بیماری در ارگانیسم چگونه است در هر شخص گوناگون به وجود می‌آید. مثلا اگر شخصی که گرفتار بیماری آسما میباشد هنگام یعنی وارد الرژی به ارگانیسم در حال نفس تنگ شده سلفهای پیدا می شود در این وقت اگر به شرط پالینوز موسمی میگیم دارد عدسه‌زنی ابروی از بینی خورش چشم و دیگر علامت ها پیدا می شود سبب پیدایش بیماری الرژیکی و حساسیت بلندی این واردشوی به ارگانیسم الرژن ها یعنی آنتیگن ها می باشد با همین خاطر ما یعنی با بیماری ها گفتنیم که هنگامی در خانه با حیوان های خانگی یا اینکه با نزدیک شدن با گل و رستنی ها از گرد چنگ خانه همه خودداری نمایند و هنگامی روبشین خانه باشد از چنگ کشک های نمی استفاده برند. توبت چگونه صورت میکنه؟ توبت هنگامی ما وقتی بیمار با ما مراجعت میکند ما اول شکایت های آن را گرفته بعد در این سابقه بیماری سابقه حیات سابقه الرژیولوژی چیل در بالا گفته بودیم گذاشتیم اینو گرفته و تشخیص آزمایشی کرده و توبت سر میکنیم. آیا در پای خود یگان آریزه های منفی دارد همین بیماری های الرژیکی؟ انا یک چیز قید کردنی هستم که بیماری الرژیکی تاثیر منفی خود را دارد چقدر تاثیر ما در بالا گفته گذاشته بودیم که بیماری الرژیکی این مزمن بوده پیوسته توبت ها میگیرد از این حساب یک از توبت اساسیش این گرمان ها میباشد که گرمان تاثیر منفی خود را به ارگانیسم به فربه‌شوی آورده رسونده یا اینکه هنگام استفاده بردن دور و دراز گرمان ها بسیار المنت هایی که در ارگانیسم انسان است مخصوصا کالی
калси иро шушта мебарад ки ба бемории остеопороз мегӯянд гирифтор шуданаш мумкин аст ҳатто ба маъюбӣ оварда мерасонад. яъне ки ҳатман бояд ки дар ин ҷо бояд ба мутахассис ва дар муассисаҳои тиббӣ бояд табобат кунанд. ҳангоми таъсири аллерген ва он муддое ки ба мо ҳамчун ҷисми бегуна таъсир мекунад дар организму дар зери таъсири аллерген ва антитела ҳаст ҳуҷайраҳои базофилӣ мегӯянд ҳуҷайраҳои абрмонанд онҳо ҳангоми таъсири мутақобилаи онҳо аз онҳо чӣ қадр ки доктор гуфтанд иммуноглобулин Е ҳосил мешавад ва ҳангоми таъсири инҳо ба ҳуҷайраҳои базофилӣ ҳаст медиаторҳои илтиҳобӣ медиатори воспаления мегӯянд гистамин серотонин брадикинин ва лекотинино онҳо чӣ кор мекунанд вобаста аз оне ки кадом намудаш ҳосил мешавад метавонад ба организми мо ба узвҳои организми мо чикор кунад таъсири мутақобила расонад чӣ ба системаи марказии асаб чӣ ба системаи гардиши хун чӣ системаи ҳозима чӣ роҳҳои нафас вобаста аз оне ки кадомаш ҳосил мешавад ба кадом миқдор ҳосил мешавад метавонад ки ба организм чикор кунад таъсири мутақобила намояд ва метавонад ки он симптомҳое ки масалан вақте ки мо мебинем рӯ мезанад вобаста аз оне кадомаш дар киҷо таъсир мекунад ва кадом симптоматика ва кадом аломатҳо ба мо чикор мекунад назаррас мешавад ва онро мебинем мушоҳида мекунем мувофиқи симптоматика аломатҳои беморӣ онро чикор мекунем оҳиста чӣ мегӯянд купироват мекунем мо онро оҳиста чикор мекунем мебардорем айбан мебарем оҳиста табобат менамоем. масалан бисёре ҳам мушоҳида мешавад ки дар мавсими гармо айни ҳол ки фасли тобистон аст масалан баъзе нафарон аз таъсири нурҳои офтоб анамин дар пӯсти онҳо бемориҳои аллергикӣ пайдо мешавад ин аз кадом ҳисоб аст агар атрофи ин суҳбат кунед? дуруст қайд кардед мо дар ҳамон бемороне ки майли ирсӣ доранд дар хун иммуноглобулин яшон зиёд мебошад вақти ҳангоми баромадан дар таъсири офтоб дар тамоми сатҳи баданашон суратҳои сурх ё хориши пӯст пайдо мешавад ё ки гуфтем ки агар гардучанг бошад дар ҳавои гардучанг бошад баромадан нафастанг мешаванд асазанӣ пайдо мешавад фақат дар ҳамин нафарон пайдо мешавад. масалан ҳангоми анамин пайдо шудани анамин дар пӯст хориш ё ин ки ба шакли сурхшавии пӯст чӣ гуна бояд рафтор кунад шахс ҳангоми ин аломатҳо яъне дар худи масалан метавонад аз пеши худ ба истеъмоли маводҳои доругӣ машғул шавад ё ин ки аз пеши худ дармон гирад? Не, мутаассифона дар шароити хона ин ғайриимкон мебошад барои ҳамин гуфта гузаштам ки яъне ба мутахассисон муроҷиат кунад. саломат бошед ва гуфтем ки ҳам аз маводҳои ғизоӣ метавонад бемориҳои аллергикӣ пайдо шавад ҳам аз таъсири нурҳои офтоб ҳам дар фаслҳои сол вобаста аз фаслҳои сол ва ҳам аз гулу растаниҳо ва зиёд ҳам мушоҳида мешавад ки аз гулу растаниҳо баъза нафарон ба бемории ҳасосӣ гирифторанд ва ё ин ки гулӯи онҳо маҳкам мешавад ё ин ки хориш дар гулӯ пайдо мешавад ё сулфазанӣ атсазанӣ пайдо мешавад ё обравӣ аз чашм ва агар атрофи анамин аллергияе ки аз растаниҳо аз гулу растаниҳо пайдо мешавад суҳбат кунем. бемориёне ки яъне поленози мавсимӣ доранд ё ин ки ринити аллергикӣ ё ин конъюнктивити аллергӣ доранд мо ба ино бисёртар тавсеҳо медиҳем ки махсусан дар хуруҷи бемориашон дар фаслҳои тирамову баҳор яъне ки ҳама вақто дар моҳҳои сентябр баъзе гулҳо мешукуфанд ҳамҷа гарда ҳайсои нафастанг мешаванд асазан мешаванд тавсия медиҳем ки яъне ки ҳамин гулҳову ҳамин чизо худдорӣ кунанд. вобаста ба растаниҳо гӯем дар ҳама намудҳои гулҳо анамин бемории аллергикӣ дар шахсмо пайдо мешавад ё ин ки аз намудҳои ҷудогона? дар ҳамаи намуди гулҳо гарди гул ки ҳаст ҳисоби ҳамаи нафастанг ва обравиву атсазанӣ биниву хориши чашм пайдо мешавад. яъне нафароне ки ба бемориҳои аллергикӣ гирифтор ҳастанд ба онҳо тавсия дода намешавад ки дар хонаи худ ба парвариши гулҳо машғул шаванд? баъзе ҳолатҳое мешавад ки ҳолатҳои индивидуалӣ мешавад баъзе одамҳо мебинем ки оромона вақте ки агар бемории аллергикиам ки бошад оромона дар нишастҷойҳо биёбонҳо ва дар гулгаштҳо оромона сайругашт мекунанд ҳаст ҳолатҳои индивидуалие ки вобаста аст аз ҳолати реактивии индивидуалии организми мо баъзе ҳолатҳое аст ки агар бемории аллергикиам дошта бошад эҳтимолияти масалан дар хона парвариш кардани гулҳо ҳаст лекин дар ҳар организм ҳар як индивид хосияти муносибати худшро дорад барои ҳамин дар баъзе ҳолатҳо мумкин эҳтимолияти 5% ё 10% метавонад ки дар аъзои оила бисёраш таъсир мерасонад ҳаст ҳолатҳое ки бемории аллергикӣ дорад аммо вай таъсири мутақобилаи манфӣ оварда расонда наметавонад. дуруст қайд кардед масалан ҳангоме ки беморӣ рӯ мезанад бояд ба табиб муроҷиат кард вале ҳангоме ки дар як ҳолати ногувор аст ё ин ки сулфазанӣ зиёд дорад ва каме
масалан дастрасӣ аз табиб дуртар аст, чӣ бояд кунад? Масалан ҳаст ягон тавсияе ки тавонад ҳолати анамун шахсро каме бартараф кунад то он ки ба табиб расад? таъсири мутақобили ба пӯст бошад, мо метавонем ки онро чикор кунем? бо оби гули бобуна шустан дар кӯ, бо оби хунук шустан дар кӯ ва ҳангоми рафт намудан ё ки пайдоиши дард ва пайдоиши масалан ки маҳкамшавии роҳҳои нафас, мо метавонем ки аз он маводҳои доруие ки аввалин дараҷа вақти дар ҳама хона ҳаст, мо метавонем ки аз он чикор кунем? Истифода барем. аз қабили агар ки нафастангӣ бошад, мо метавонем ки супрастин ё ки эофилин истифода барем. дар ҳоле ки агар ки маҳкамшавии роҳҳои нафас бошад, мо метавонем ки он маводҳои ғизоӣ, он маводҳое ки дар организм дар хонаи мо ҳаст, ҳамчун маводҳои якумдараҷаи таскинбахшанда, метавонем аз он чикор кунем? Истифода барем ва он аломатро аз худ чикор кунем? Рафт намоем ва метавонем ки ба ҳолати каме ҳам дуруст ёфтан ва ташхис шудан метавонем ба дунбора ба духтури табиби оилавӣ ё ба онҳо тариқи телефон дар тамос шуда ба хона даъват намудан дар кор ё ба онҳо муроҷиат намудан дар. Ташаккури зиёд бинандагони азиз. Айни ҳол бахши тавсияи барномаро мебинем ки кадом маслиҳату тавсияҳои судманду иловагиро барои мо шумо пешниҳод менамояд ва баъдан барномаро идома медиҳем. барои пешгирӣ аз бемориҳои ҳассосӣ риояи тадбирҳои зерин лозим аст. ҷилавгирӣ аз тамоси такрорӣ бо маводҳое ки ҳассосияти баланди организмро ба вуҷуд меоранд. роҳ надодан ба халалдор шудани реаксияи муҳофизатии организм. мӯътадил гардонидани меъдаи рӯда пайдошави аллергияи ғизоро пешгирӣ мекунад. шири модар муҳимтарин воситаи пешгирии аллергия дар кӯдакон аст, зеро бисёри кӯдакон аз истеъмоли ғизоҳои сунъӣ гирифтори бемориҳои аллергикӣ мешаванд. баҳри дучор нагаштан ба бемориҳои ҳассосӣ риояи низоми дурусти меҳнат ва истироҳат низ аҳамияти калон дорад. ҳамчунин кӯшиш кунед ки маводҳои барангезандаи аллергияро муайян намоед ки дар шумо аллергияро ба вуҷуд меорад ва ҳамеша худро аз онҳо дур гиред. назорат кунед ки дар хонаи шумо ҳамеша тозагӣ бошад ва аз чангу ғубор дурӣ ҷӯед. ҳангоми ҳассосият доштан ба баъзе ҳайвонҳои хонагӣ аз нигоҳ доштани онҳо дар хонаатон худдорӣ кунед. яке аз чораҳои муҳими комёбшавӣ дар мубориза бо аллергия ин паҳрезкунӣ, яъне диетаи зидди аллергиявӣ мебошад. набояд дар давраи тирамоҳ ва зимистон ҳангоми эпидемия худро дар хона қулф зада шинед. баръакс сайругашт дар ҳавои тоза хеле фоидаовар аст, ҳам барои одами солим ва ҳам барои одаме ки аз аллергия азият мекашад. дар ин баробар ҳангоми гаштугузор дар кӯча аз ниқобҳои тиббӣ метавонед истифода намоед. ҳатман ба варзиш машғул шавед, ғизои солим истеъмол кунед ва ҳамеша бо мутахассисони соҳа дар тамос бошед. агар вобаста ба истеъмоли ғизо суҳбат кунем, чӣ гуна бояд шахс истеъмоли ғизоро ба роҳ монад ҳангоме ки ӯ гирифтори бемории аллергикӣ аст ва аз ини он маҳсулоти ғизоӣ метавонад ҳанамун бемории аллергикӣ дар ӯ рух занад? он бемороне ки аллергия аз маводҳои хӯрокворӣ доранд, мо ба онҳо тавсия медиҳем ки аз хӯрдан истеъмол намудани он намуд маводҳое ки боднок ки аллергикӣ мебошад худдорӣ намоянд, махсусан аз тухм, аз бисёр кулчакандҳо, аз меваҳои ситрусӣ, аз обҳои газноки ранга ва аз хӯрокиҳои зербонидашуда ва хуштаъмкунанда бо бисёртар аз ҳайвонот худдорӣ кунанду гардичангӣ берун хоквориш. дар ҳақиқат дуруст гуфтанд, истеъмол намудани ҳама он намуди хӯрокҳое ки қадра фурӯхта мешаванд дар бозорҷойҳо, мо мебинем ки дар ҳақиқат кӯдакон вақте ки аз мактаб мебаранд, аз бохшҳои бачагона мебаранд, дар дасти онҳо нӯшокии газдор аст ё ки ролтон аст ё ки юпи ки хушккунидашудаи химиявӣ аст, аз он истеъмол менамоянд. баъди муддате мебинем ки вақте ба он муроҷиат менамоянд, дар кӯдак организми кӯдак ҳолати индивидуалӣ гирифторшавӣ ба бемории аллергикӣ авҷ мегирад ва вақте ки организми кӯдак нав инкишоф ёфта истодааст, ба онҳо мо хӯрондани ин намуд хӯрокҳои химиявие ки агар аз ҷиҳати иқтисодӣ ҳам бинем он қадар арзише надорад. вақте мо ба кӯдаки худ барои омӯхт шудан ё ки рафтан ба мактаб ё ки ба боғчаи бачагона аз онҳо медиҳем, аз онҳо истеъмол менамоянд, дар ҳақиқат вақти замоне мерасад ки онҳо ба ин беморӣ агар гирифтори авлодӣ ҳам ки набошад, оҳиста оҳиста онҳо ҳамчун аллергия ба таъсири ба организми кӯдак метавонад ки таъсир намояд ва гирифтор шавад ба бемориҳои вазнини ҳам аллергикӣ ва бисёр бемориҳое ки масалан дар илми паразитология омӯхта мешаванд, ба онҳо таъсир менасанд, метавонад гирифтор шавад ба бисёр намуди бемориҳои сироятӣ ва ғайри сироятӣ. саломат бошед. ва гуфтем ки бемории ирсӣ аст ва агар ки ирсӣ ҳамла бошад, вақте ки дар организми шахс анамин беморӣ бо таъсири мутақобилае ворид шуд, метавонад ки дар оянда масалан ҳамчун бемории ирсӣ дар наслҳои масалан ҳанамон одам пайдо гардад.
یا اینکه میتواند که بعدا ارثی گردد؟ من فکر میکنم این فکر شخصی من باشد که همون بیماران که یک نسل سپراسالوز مایل ارثی دارند با اونها تاثیر منفی رساندن میتواند 30% دیگر بودگیشون اینو حسابی یعنی ویرانشوی اکولوژی اقلیم یا اینکه در ارگانیسم چقدر که دکتر قید کردن یگان پارازیت باشد اگر هنگام استفاده بردن هر نمود موادو تاثیر منفی خود میمونند ولی 100% توبه شونده است این فردایی که بیماری ایمن آلرژیک شدن. یعنی که بیماری های آلرژیکی یا حساسی میتوانند که برطرف شوند تبابت یابند؟ نه همه. ما چقدر در بالا قید کردم بیماری آلرژیک اکثریت چشم مزمن میباشند مخصوصا استمای برونخیالی که دو شکل میباشد هست سیرویتی آلرژیکی هست اتوپیکی که با اونها چی توصیه میدیم یعنی دویمو تحت نظارت دکتران متخصصان تحت نظارت دکتر منطقوی یعنی دکتر اویلوی باشد تحت نظارت دیسپانسری باید در قید باشد که هنگام خروج بیماریش یعنی یوری اولی خود رو رسونند یعنی حالتش سبکتر گردونند. اما اون بیماری که با دکترای منطقوی و با مرکزهای سلامتی مراجعت می‌نمایند ما با آنها علامت گذاری می‌نماییم وابسته از بیماری که کدام نمود بیماری آلرژیکی دارد چه که دکتر گفتن دیق نفس یا دیگر نمود بیماری آلرژیکی ما رو بخیر دیسپنسری می‌گیریم و هر سری چند وقت از دکتران آلرژیولوژ و بیماری پوست در مصلحت میشویم در تماس میشویم از آنها آید هر نمود بیماری ایندیویدوالی مصلحت میپرسیم و برای تبابت نمودن آنها کوشش مینماییم که وقتی که گرفتار شوند به این بیماری سری وقت به ما مراجعت نمایند با دکتران سوهای که علمی آلرژولوژی را می‌آموزند با آنها در تماس میشویم و برای سبک گذراندن حالت علامت‌های در ما پیش می‌آمده چیکار کنیم دستور دهیم یاردم خود رسونیم. تشکر زیاد برای صحبت و بینندگان گرامی تا این لحظه برنامه سالم بمانید بود پیشنهاد شما. امیدوارم از این برنامه برای خود توصیه و مصلحت‌های سودمند برداشت نمودید. تا برنامه دیگر خیر.